Федерасияи ҷудои мамлакат дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо Федерасияи байналмилалии ҷудо ва дигар ниҳодҳои зиддахли кишвар лоиҳаи ҷудо дар мактабҳоро роҳандозӣ намуданд. Дар доираи ин иқдом муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои кишвар бо лавозимоти аввалияи варзишӣ барои тамрини гӯштини ҷудо таъмин карда мешаванд. Федерасияи байналмилалии ҷудо, Федерасияи ҷудои мамлакат, Кумитаи миллии олимпӣ ва Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи як қарордоди ҳамкорӣ басташуда мақсад доранд муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои кишварро бо таҷҳизотҳои варзишӣ аз ҷумла кемано ва татами муҷаҳҳаз гардонанд. барнома таҳти унвони ҷудо дар мактабҳо амалӣ карда мешавад. Толибилмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Кушониён аввалин шуда аз пурӯҷаи ҷудо дар мактабҳо баҳраманд гардиданд. ин даргоҳи таълимӣ соҳиби беш аз 40 адад кемано ва гилеми гӯштингирӣ гардид ки дӯстдорони ҷудо аз ин иқдом изҳори хушнудӣ намуданд. ҳамхел дастгириҳо шаванд, бо дар оянда саъю кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем ки бо шогирдҳои хуб таълим кунем, тарбия кунем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистони азизмонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд ва миллати тоҷикро муаррифӣ кунанд. ҳадафи асосии татбиқи барномаи мазкур дар Тоҷикистон ин ҷалби кӯдакони синни соли 5 то 12 сола ба намуди олимпии ҷудо, баландбардоштани маҳорати инфиродии онҳо ва ҷисману рӯҳан инкишоф додани хонандагон тавассути мактаби бузурги пешрафтаи ҷудои ҷаҳонӣ маънидод карда мешавад. ман миннатдории худро ба Федерасияи гӯштингии ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки ба мо ин қадар шароитҳои хубу мусоидро пешкаш намуданд. ба мо либосҳои нав ва мати нав ба мо тақдим намуданд ки мо дар ин шароити хуб боз ҳам пурратар машқу тамринҳои худро баро мемонем. бо назардошти он ки ҷудо чӣ гуна дар арсаи ҷаҳонӣ рушд кардааст нуфузу манзалат дорад, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи ҷудои кишвар бо татбиқи барномаи ҷудо дар мактабҳо ҳадаф доранд то ба рушди намудҳои олимпӣ ба вижа ҷудо заминаи мусоид гузоранд. Зеро маҳз тавассути тарбияи насли наврас мо имкон дорем ки дар ояндаи наздик ҷудокорони сатҳи ҷаҳониро тарбия ва кашф созем. дар ноҳияи Кушониён ба хотири рушди варзиш аз ҷониби Федератсияи ҷудои кишвар дар ҳамкорӣ бо Кумитаи миллии олимпӣ ва Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи махсуси намуди гӯштини ҷудо таъсис дода шуд ва боварӣ комил дорем ки аз байни ин варзишгарон дар оянда чемпионҳои ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ омода мешаванд. барномаи ҷудо дар мактабҳо аввалин лоиҳаи бузурги варзишӣ дар самти рушди инкишофи ин намуди олимпӣ буда, дар баробари татбиқи он як қатор муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо лавозимоти зарурӣ барои машғул шудан ба гӯштии ҷудо муҷаҳҳаз гардонида мешаванд.